ассалому алайкум дӯстон, бардору ва тамошобинони ҳамешаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо, ба канали беҳтарини мо. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои беҳтарин хачибек ва седанро қабул карда ки бо нархи арзон ва дастрас мебошад. Иншоаллоҳ то охири видеоро тамошо кунед. Аз ҳамин ҷо якто мошини мехостагӣ дилатро меёбед бародар. ва касоне ки меҳмон ҳастанд, подписатся кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. иншоаллоҳ ки рӯз ба рӯз видеоҳои нав ба нав тозаро ва мошинҳои арзонро пешкаш шумо мегардонем. Касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш дошта бошад, мо то ида бародарони азиз, то иди моҳи шарифи рамазона бесплатни кардагӣ мақсад ройгонай. иншоаллоҳ ки даватсаи мо роӣ кунед, ҳамаи сурату маълумот ша мо дар навори оянда пешкаши харидорон мегардонем. тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. Тамошои бо фароғат. дӯстон, касоне ки мехоҳанд сарҳади қазоқистонро гузарад, пас ба компания Ака Аҳлиддин муроҷиат кунед. иншоаллоҳ бе ягон мушкилӣ мебарад ва меорад. аз метро Теоплистан ва метро Анино ва метро Алхово мебарад. касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, мардҳоро 500 рубл скидка ва занҳо, модарону хоҳаронро бошад 1000 рубл скидка мекунад. муроҷиат кунед, аз номи канали мо салом расонед. компания Ака Аҳлиддин дар хизмати мову шумо. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Opel Astra F дар кузуфи хачибек, соли барошаш 1996, объем мотораш 1.6, коробка передачи механикай, судочвори бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародаро 32 000 сомон мега. касоне ки мега харидор анеқ бошад, дар номерҳои 988 70 28 15 дӯстон ба ҳамаи рақамҳо занг бизанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо идома дорад. аз ҳаматон хоҳиш лайк ва подписатро фаромӯш накунед. ба хотири заҳмату меҳнатҳои мо лайк монданро фаромӯш накунед бардоро. иншоаллоҳ ки видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. яктои дигар бо хачибек бо нархи арзон, хулигани беҳтаринай, мақсад ки танировка ҳама аҷоиботай. Opel Astra F дар кузуфи хачибек, соли барошаш 1996, объем мотораш 1.6, коробкаш механикай. дӯстон, судочвори бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро нархша 42 000 сомон мега. 4 бародаро баллони нав, мақсад ки адушияй краскаш навай, ҳама ҷош қоидавия. бародаро теминит кардагӣ танировка. занг бизанед бародар, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба сеюмин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Opel Astra F дар кузуфи седан бародаро, соли барошаш 1992, объем мотораш 1.6, коробкаш механикай, судочвори бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомон. номерҳо барои тамос 990 220 770. бародаро ба ҳамин номерҳо занг бизанед, маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мо ранги каналҳои дигар шуморо мақсад безобита намекунем. бисёр лайк гуфта ё подписатся гуфта, аз ҳаматон хоҳиш ҳамо як донаи лайкро бимонед ва подписатся кунед. дигар иншоаллоҳ ки безобита намекунем. то охира дигар ғамтон наметиҳем. лайк монед ва подписатся кунед. иншоаллоҳ ки наворои хуб бо аз пеш мешавад. мошини навбатии мо Opel Astra F, соли барошаш 1995, объем мотораш 1.6, коробкаш механикай, судочвори бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро нархша 26 500 сомон мега. дӯстони азиз, соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, беҳтарин мошинай. як даст мега гаштагай, ай занак мега, мақсад занакам хуб нигоҳш кардагиай.
гази бензин кор мекунад, проблема надорад, нашод хадавои навкадагӣ ҳамаш чоткае бародаро. Мотор 100% документош солона то соли 2024 бародаро. Фақат мега газ метӣ, фақат мегири газ метӣ, тамом беҳтарин мошине конкретно мега харидор анин бошад. Занг мезанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дӯстони азиз дастрас кунед. Ва дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза, Opel Astra F, соли барошаш 1996, объём мотораш 1.6, коробкаш механикаи. Дӯстон, сӯзишҳои бензин, газ, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Алиш мешавад мега, варианти алишиам ҳастай ва муомила ҳам дорад бо нархи 35 000 сомон бародаро. Дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародаро. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 35 000 сомон мега. Касоне ки мега харидор бошад, дар номерҳои 938 82 86 68 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. Мегузарем ба шашумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза, Opel Astra F дар кузуфи хачибек, соли барошаш 1996, объём мотораш 1.6, коробкаш механикаи. Сӯзишҳои бензин, газ, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат мега дорад, дар ҳолати хуб мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша дӯстон 33 000 сомон мега. мошин мега ҳолаташ беҳтаринай бародаро. Занг мезанед, номерҳо барои тамос 100 757 280. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг мезанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони гиромии қадар, мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза, Opel Astra F дар кузуфи седан, соли барошаш 1995, объём мотораш 1.6, коробкаш автоматай. Сӯзишҳои бензин, газ, мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Конибодон бародаро. Нархша 32 000 сомон мега. кузуфи задагӣ пусидагӣ надорад мега. Мошин нахаду кор мекунад. маълумоти пурраи мошинро занг мезанед, дӯстони азиз. Номерҳо барои тамос 918 70 69 61. дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба ҳаштумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза, Opel Astra F дар кузуфи седан, соли барошаш 1995, объём мотораш 1.6, коробкаш механикаи. сӯзишҳои бензин, газ, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша 29 000 сомон мега. номерҳо барои тамос 981 07 55 07. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба нуҳумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза, Opel Astra F дар кузуфи универсал, соли барошаш 1997, объём мотораш 1.6, коробкаш механикаи. сӯзишҳои бензин, газ, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша 28 000 сомон мега. ҳамаи ҷош 100% нахаду кор мекуна мега. номерҳо барои тамос 908 55 0404. бародаро ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба даҳумин мошини фурӯшии мо бародаро. аз тарафи подписчико якта Nexi омадагия, соли барошаш 1996, объём мотораш 1.6, коробкаш механикаи. сӯзишҳои бензин, газ, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нав мега, як ҳафташи мотор карданша. дар ноҳияи Хуросон. нархша бародаро 8 000 сомон мега. номерҳо барои тамос 902 62 84 94. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоташро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед.
дӯстони азиз, мегузарем ба мошини навбатӣ, ба 11 мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза Opel Astra F дар кузуфи седан. соли барояш 1992, объём мотораш 1.6 коробкааш механикаи сӯзишворӣ бензин газ. мошин дар ноҳияи ҷабор расулов қарор дорад. нархша бардору 26 000 сомон мегӯяд. касоне ки мегӯяд харидор бошад, дар номерҳои рӯекранода занг бизанед. номерҳо барои тамос 0033 06 912 занг бизанед, маълумоташро аз худаш дастрас кунед. дӯстони азиз, 12 мошини мо Opel Astra F хачибекай. бародарони азиз, видеоҳои моро лайк мондану фаромӯш накунед ва видеоҳои моро баҳогузорӣ кунед ки кадом мошиниш беҳтарин ва бо нархи арзон. баҳогузорӣ кунед, дар таи комментарӣ ҳатман бинависед фикру ақидатона. мегузарем ба мошини навбатӣ Opel Astra F дар кузуфи хачибек. соли барояш 1997, объёми мотораш 1.6 коробкааш механикаи сӯзишворӣ бензин газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардор. нархша 33 000 сомон мегӯяд. номерро барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дӯстон занг бизанед, маълумоташро аз худаш пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳазор раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. видеои мо ба охир расид. хайр то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.